Дуруд, дӯстони нозанину хеле ва хеле зебои ман. Барномаи Ногуфтаҳоро шурӯъ мекунем ин лаҳза бо иштироки яке аз ҳунармандони ҷавон, маъруф, номдор ва маҳбуби мо. Агар ёдатон бошад, чанде қабл аз Тоҷикистон як сарояндаи навқадам, навгом, хушсадо Сафармуҳаммади Рустам ба озмуни байналмилалии овозхонон, ба озмуни Силковый Стар ба шаҳри Алматои Қазоқистон рафт. Он ҷо ширкат кард, рӯи саҳнаи калон ва ҳунари худро нишон дод. Дар маҷмӯъ намояндагони чанд мамлакат, шаҳрвандони чанд мамлакат ҳунарнамоии ҳунармандонро аз кишварҳояшон тамошо карданд. Саҳна зебо буд, ҳунарнамоии ҳунармандон низ зебо буд, вале ҳамаи овозаву ҳангома, ҳамаи мушкилоти ҳунармандон дар пушти парда монд. Ва имрӯз дар барномаи Ногуфтаҳо Сафармуҳаммади Рустам аз воқеот, аз ҳодисоти пушти парда ҳарф мезанад, аз он ҳодисоте, ки мову шумо намедонем. Яъне аз ин ҷо бармеояд, ки пушти парда пур аз ногуфтаҳо буд. Хотиррасон мекунем, ки барномаи Ногуфтаҳо таҳия мешавад дар ҳамкорӣ бо маркази мебели Хонаи ман. Бахшида ба Наврӯзи аҷам маркази мебели Хонаи ман тахфифҳои калон эълон кардааст. Марҳамат, биёед, аз мебелҳои хушсифат харидорӣ кунед. Хонаи ман ин гармиву ҳарорати хонаи шумо аст. Суроғаи мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Пулоди, 43. Ва ин замон дуруди ҳамаи шуморо ман ба Сафар Муҳаммад мерасонам. Дуруд, Сафар, хуш омадед ба барномаи Ногуфтаҳо. Салом, акай Орзу, ташаккур зиёд барои даъват ва ба ҳамаи тамошобинони барномаи Ногуфтаҳо. Хоб, аз чӣ шурӯъ мекунем? Саволҳои шумо. Шурӯъ мекунем аз ногуфтаҳо. Яъне барнома Ногуфтаҳо аст, аз ногуфтаҳо, он чизе, ки пушти саҳна монд, он чизе, ки дар микрофони ҳеҷ журналисте нагуфтед, он чизе, ки ба васоити ахбори умум нагуфтед, яъне дардҳо ва ҳарфҳое, ки ногуфта монданд. Дар парти, дар қисми якуми амин ва чӣ мегӯянд? Озмун. Озмун. Ҳамаи шумо ҷамъ яъне омадед? Ду қисм буд, акай Орзу. Хоб, ҳар як қисм аз панҷ, шаш, яъне ҳамагӣ 12-та буд, 12 қисм буд, яъне ҳар як қисм аз шаш эпизод иборат буд. Хоб, дар ин шаш эпизоди аввал, гӯем ки аз дуюм қисм бисёр тозатар буд, яъне доварон аз мо ҷудо буданд, яъне дар як ҳотел набудем, дар як чӣ набудем, барои мо хубтар буд, яъне адолат бу кам беш буд. Баъдан хоб, ҷое шуда буд, ки продюсери калон мегуфт, ки ба мо яъне хондани шумо, бигем, дар кор нест. Муҳим нест. Муҳим нест. Ба мо бисёр ҳамин асабоният шудани шумо, рӯ афтода шудани шумо, яъне гирьяҳои шумо, ан ҳамин чизо ба мо дар кор, ки рӯи Барои навор. Барои навор. Навор. Рӯи навор барорем. Хоб, вақте ки ман ҳамин гапҳои, суханҳои продюсерро шунидам, бисёр, бисёр рӯ афтода шудам, барое ки озмун озмуни Яъне овозхонӣ- мақсади шумо дигар буд, мақсади Бале. шумо Мақсади мо ку ҳунарро нишон додан. Ҳунари худро нишон додан, яъне сурудои тоҷикӣ, ки тайёр кардем, онро нишон бидем, яъне дигар давлатҳоро ба фарҳанги худмон ошно кунем, на он ки ба гирьяву асабоният шудану дигару дигар. Гузашта аз ин, дар пушти парда боз чӣ гуна моҷароҳо миёни, масалан, иштирокчиён ба по мехист, чӣ гуна моҷароҳо сар мезад, чӣ гуна ҳарфҳои ногуфта монданд? Гоҳ вақто мешуд, ки коргарон ба якдигар ҷанг мекарданд ё ки Кадом коргарон? Коргарони ҳамун Ситораи Абрешим. Яъне одамо асабӣ мешуданд, барое ки дар он ҷо бисёр одам, проект ки калон буд. Аз чанд мамлакат иштирокчӣ буд? Бале, нӯҳ мамлакат иштирокчӣ. Бисёр асабӣ мешуданд, яъне иштирокчиён гоҳ вақт мешуд, ки бо коргарони ҳамин шоу ҷанг мекарданд, яъне асабӣ мешуданд. Хоб, бисёр корҳо буд, акай Орзу. Боз чӣ буд? Рӯзе буд, ки ба пеши Умар, Умар ба ман гуфт, ҳамон барандаи ҳамин озмун, лоиҳаи Ситораи Абрешим, ӯ гуфт, ки ба пеши ман жюри омад, жюри ба Ҷумҳурии Башқуртистон буд, ба фикрам, намедонам, омад, гуфт, ки ман имрӯз ба ту ду метиҳам ё як медиҳам. Ду ё як, яъне на се, на чор, ду ё як медиҳам. Баъд ӯ гуфт, ки ман оли баромад накардам ку, лоя оли сар нашудааст, баромад накарда, ҳеҷ кас баромад накардааст. Он кас мегӯяд, ки ба ту як ду медиҳам. Дар ҳаяҷон ҳайрон шудааст, мегӯяд, ки мы так решили. Яъне мо ба чунин қарор омадем. Мо ба ҳамин қарор омадем, ки ба ту як ду. Даҳшат! Дӯстони азиз, бубинед, озмун аст ва иштирокчии озмун ҳанӯз баромад накардааст, ҳанӯз ҳунари худро нишон надодааст. Яке аз ҷузви ҳакам, яке аз узви ҳакам мегӯяд, ки ман имрӯз барои ту як ё ду медиҳам. Фикр мекунам, ки аз ин дида беадолатӣ нисбат ба иштирокчии ин ё он озмун шуда наметавонад. Ба ҳар ҳол, хеле даҳшатнок аст. Баъдан чӣ гуна қабул кардааст ин гуфтаҳоро? Якум қисми озмун буд, мегӯм ку, боз адолат каму беш буд. Буд. Вақте ки дар дуюм қисм мо омадем, бисёр проблемҳо зиёд буд, барое ки ман бояд мерафтам, экзаменҳои худро дар Ҷумҳурии Мардумии Чин месупоридам, баъдан боз бармегаштам ба Ҷумҳурии Қазоқистон. Хоб, рӯзе буд, ки ҳар як ҳамун иштирокчӣ бояд яъне худро ба қайд гиранд. Продюсери калона, ёрдамчиш, ёрдамчии он кас бояд паспортҳои ҳар як иштирокчиро бигираду ба регистрационный пункт барад. Барои ба қайд гирифтан. Аз ману аз Эфенди, иштирокчӣ аз Озарбойҷан. Озарбойҷон. Озарбойҷонро нагирифтанд. Хоб, ба ин бармегардем, ба шумо мегӯям, барое ки ин дар охир буд, бисёр вазъият безеб шуда буд. Ин дар охири якум қисми ҳамун барнома буд, яъне мо шаш эфирро гузарондед. Гузарондему бояд бармегаштем. Баъди ҳамун баргаштан, хато накунам, вақте ба аэропорт рафтем, дар аэропорт, акай Орзу, дар ҳамун ҷое ки граница мегӯям ку, дар сарҳад, вақте бояд паспорт Хати марз. Яъне хати марз, бале, дар хати марз бояд ман гузарам ва баъд аз як соат ба Ҷумҳурии Мардумии Чин парвоз. Парвоз кунам. Хоб, полис меояд, мегӯяд: «Шумо регистрация надоред». Ма дар ҳайрон, ҳаяҷон қадам, мегӯм: «Чӣ хел, чӣ гап, чӣ намуд?» Ҳайрон шудам. Полис омад, полиси мигратсионӣ омад ва гирифта бурдан мара як мошинаи фурудгоҳ бурдан. Дар он ҷо ҳаст ҷои полис. Яъне бемасъулиятӣ ташкил. Панҷараҳо. Ман шиштам, ҳайрон, дар ҳаяҷон, мегӯям: «Ман чӣ кор кардам?» Мегӯм: «Боз бестен, ҳал мекунад». Баъд ба юристи худ Ягон занг кас задам. Акс нагирифт аз пушти панҷара? Не. Аз панҷара Вале дори нигоҳ. Баъд ман бисёр асабӣ шудам, ака Орзу, бисёр асабӣ шудам. Коғази сафеди А4, як ручка дар пешам мондааст, мегӯянд: «Навис». Ман ҳайрон шудам, мегӯям: «Чӣ нависам?» Бисёр ҳайрон шудам, гуфтам: «Худат навис, ман мегӯям». Маҷбур кардам, худаш навист. Баъд мега ки мега: «Мо туро дар телевизор дидем». Мо ҳайрон шудам, мегӯм: «Ҳа, дидем». Мега: «О, қатъи овозхони маъруфи мо Айқин Толибберген, бо он кас баромад мекунем шумо дар Ситораи Абрешим». Мегӯм: «Бале, бале», мегӯм. Баъд чӣ омад? Продюсери калон омад, юрист омад, ки ҳамин кора ҳал кунад. Ҳал кунад. Хоб, корро гуфтанд, ки ба тарзи чӣ ҳал кунанд, ки нашуд. Нашуд. Нашуд ва ба тарзи суд мо баъдан ба чӣ, отел баргаштем. Ҳамун рӯз бояд ман, Эфенди мепаридем. Эфенди пеш аз ман бояд мепарид, парвоз мекард ба Озарбойҷан. Эфенди низ дар ҳамин ҳолати шумо буд? Бале. Вақте рафтам ба отел, мебинам, Эфенди чашмонаш варам кардагӣ аз гирия. Мара мебинам, аз хурсандӣ бечора намедонад чӣ кор кунам. Мега: «Ту ҳам омадӣ?» Мегӯм: «О, манам омадам». Баъд мегӯянд, ки хай, фардо мерем суд. Мерем. Ма дар умрам суда надидам, ака Орзу. Хуб, парвоз чӣ шуд? Парвоз cancel. Мо парида наметавонистем. Мо бояд ҷаримаи администратсионӣ бояд месупордем, барое ки мо беш аз 30 рӯз дар он ҷо бидуни бидуни ба қайдгирӣ. Регистрация, бидуни ба қайдгирӣ, бале. Хуб, хулоса, акай Орзу, интизор шудем. Баъд қозӣ даромадем, пеш қозӣ амхе як зан. Ба тарафам нигоҳ кард, худ ма дар филми ҳунарӣ ҳис кардам. Бале, хеле сотаре. Вину свою признаете? Яъне ба гуноҳи худ иқроред? Ман дигар намедонам, агар не дар дил мондааст, ки бугум продюсер хатогӣ кард, мо накардем, не ки дар он ҷо ин гапҳо намешавад. Шумо чиро интизор будед? Шояд фикр мекардед, ки мувофиқи кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Қазоқистон шумо аз озодӣ 10 сол маҳрум. Хоб, агар ки ҷаримаро намеспоридем, маҳрум мешудем. Оҳо. Бале, ҷаримаро наспорӣ, тӯли як моҳ, 2 моҳ маҳрум мешавад. Хоб. Чӣ қадар ҷарима спорид? Намедонам, як ба 200 доллар ам хе буд. Ҷаримаро шумо супурдед ё ки ташкилкунандагони? Ташкилкунандагони озмун. Чунки айби худашон буд. Айби худашон. Бемасъулиятии худашон буд. Он нафаре ки ин хатогиро кард, аз кор ронда шуд. Ронда шуд. Хоб, баъдан гуфт, ки ба гуноҳи худ иқрор меша шудед? Ман гуфтам, шудам, дигар ягон гап нагуфтам. Пеш аз ин юристи ҳамин мо гуфт, ки ҳамин чизе мега, ҳо, бигин, тамом. Хоб, ман гуфтам, признаю, все, будете платить административный штраф или по-другому. А по-другому это сесть. Маҳбас. Бале, баъд панҷара. Ман гуфтам, меспорам. Данг зад, хеле, тамом, закрыто дело, закрыто. Сафарҷон, ман мехоҳам, ки роҷеъ ба беадолатиҳое, ки нисбати иштирокчиён шуд аз ҷониби ҳайати ҳакамон, ҳарф бизанед. Хоб, ҳайати ҳакамон, чӣ гӯям, барои онҳо ҳамаи чиз, бигем, акай Орзу, дуруст буд. Чӣ коре накунанд. Дар дуюм қисми омаданмон, акай Орзу, моро дар як ҳотел ҷой карданд. Яъне ин муқобили қонунҳои ҳамин озмун буд. Муқобили қонунҳои ҳамин озмун буд, ки иштирокчиён бо аъзои ҳакамон дар як ҷо зиндагӣ мекунанд. Зиндагӣ кунанд. Аввалин қонуни ҳакамие, ки аъзои ҳакамон наметавонад аз ду қисм, аз ду эпизод зиёдтар дар озмун бестад. Вале чӣ хеле ки мо дидем, дар он озмун ба аъзои ҳакамон то охира истоданд, то охири озмуна, 12 эпизод. Ҳамин гуна муносибат буд, ки сурудҳои хеле мураккабу мушкилро ба ин ё он сароянда махсус бидиҳанд, ки аз уҳдаи иҷрои ҳамин суруд набарояд. Ва мисли ки шумо дар он ҷо будед, саволҳои бисёр ба маврид метед шумо. Ака Орзу, ҷоеш буд, ки ман мехостам як суруда бихонам. Ба ман гуфтанд, ки суруд беҳтар буд, суруд беҳтар буд. Ба ман гуфтанд, ки мо экрани тура барои ҳамин суруд тайёр кардем, экранатро тайёр кардем. Яъне ҳамон табло, мониторро. Бале, агар хоҳӣ, баромад кун ба ҳамин байт, накунӣ, накун. Хоҳи хелишам буд. Баъд бисёр асабӣ шуда будам. Ман он касро дар ҷояш шинондам, барое ки ҷое буд, ки одаме ки декоратсияра мемонад, декоратсия соз мекунад, ӯ кас мея, ягон гап мега дар бораи сурудхонӣ ягон. Яъне як корманди техникӣ. Як корманди техникӣ меяд, дарс метад тура. Ба мести мегӯй, ки иҷа биё пеши ман, анака гап зад, дар пеши ман гап зад. Барое ки ман, ака, намедонам, адолат дар хунмон аст. Беадолатиро дӯст намедорам. Вақти як нафари ҳамин озмунмонро аз пасаш ки гап зади ягон кас, ман дар ҷош меқапамаш, дар ҷош меқапам, мегӯям, ту чӣ ҳақ дорӣ гапа мегӯӣ? Ту ягон далел биёр ба ман. Далел овардан ки наметавонам, бахшиш мепурсам. Хоб, буд, ака, ки суруда ман соати сурудам додаян, ака Орзу, мамасының баласы, яъне маменькин сыночек. Мамасини боласы. Бале, и як сурудай, суруди группаи духтарон, агар ба ёдтон боша. Сараки очаҷон. Бале, агар ба ёдтон боша, бо ситораҳои ҳамон Қазоқистон бояд як дуэтӣ мехондем. А онҷо се духтар қадр ман хондам. Яъне як чӣ кардем, чӣ мегӯянд, квартет мегӯянд? Квартет, се нафар квартет. Бале. Хоб, ман чӣ кардам, қатъиам се духтар хондем суруда. Ба истодам, гуфтам, ин суруд маънош хеле ку. Ман гуфтам, ин суруда намехонам, гуфтам, биёрен ягон суруд дигар. Хоб, соати 6-и бегоҳ ман суруда тағйир додам. Суруди нав гирифтем. Суруди нав гирифтам, барое ки мана нафорид тарҷумаи гапҳо, тарҷумаи гапҳош нафорид. Яъне боз зинда мехондед болои ин ҳама. Бале, бо ба қазоқӣ. Ака, 100% гуфтам метавонам, ки ман аз дигар иштирокчиҳо ба забони қазоқӣ аз зиёд кардан, дуруст Хубтар талаффуз хондед. кардан. Ҳа. Ба ҳар ҳолам ки ай чӣ нестем, ай давлати туркзабон нестем. Туркзабон нестем, форсзабонем. Форсзабонем, не ки аз удаи хуб баромад. Маълум буд, маълум буд. Ва дар ниҳоят, Сафар, нисбати кадом иштирокчиён ноадолатӣ зиёд шуд? Дили шумо ба кадоме аз иштирокчиён сӯхт? Янлира. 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 Аз кадом кишвар? Башкирдистон, бале. Аз Башкирдистон буд. Ака Орзу, медонед, ӯ як шоу кард. Хеле они хотят шоу, ну я покажу им шоу. Чӣ хел кард, ака Орзу? Боз ман ба шумо нақл мекунам. Агар аҳамият дода бошед, дар ҳама эфирҳо фақат бечораро як, як, як. Ман ягона иштирокчӣ будам, ки як нагирифта будам, ака Орзу. Амқа ба ёд мае, ки ман ягон бор, ҳама гирифта буд як. То ҳами 12 эфир ман ягон бор нагирифтам ҳамин чиза. Баъдан, ака Орзу, Чаро як, як, як? Чаро муносибати ҳайати ҳакам ба Янлира чунин буд? Сабабаш чӣ буд? Шояд Янлира дағалгуфторӣ мекард, шояд ҳакамонро эҳтиром Аз ӯ нафароне набуд, ки дағалгуфтор буд ё овозаш баланд буд. Ӯ аз ӯ, бигем, ки аз ҳама оромтарин иштирокчии ҳамин лоиҳа Янлира буд. Янлира баъд Шояд ҳамон мақоле, ки мегӯянд, ки агар хуб бошӣ, хеле зиёд хуб бошӣ, масалан, дар шонаҳоят савор мешаванд, ҳамин гуна шояд шуда бошад. Аъзои ҳакамони Башқуртистон худаш ба мисли Янлира хонда наметавонист. Ба ҳамун нигоҳ накарда, ӯ кас чӣ буданд? Артисти хизматнишондодаи Ҷумҳурии Башқуртистон. Не ки ба чени ӯ хонда наметонист. Яъне бештар дили шумо ба Янлира сӯхт? Бале, бале. Баъд Янлира дар охир чо кард, он кас дар коғазо навист ду, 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 навист чандта ду. Баромадаш да баромад, байдаш буд каду дураам хе дасти жюриё монд. Хеле и дуои шумо. Яъне ба ҳакамон баҳо дод, ба ҳайати ҳакам баҳо дод, ки баҳои шумо дар баҳогузории ҳунармандон ду. Дар уҷа артисти хизматнишондаи Ҷумҳурии Қазоқистон, бисёр артисти маъруф, бисёр ба ғазаб омад баъди кори. Яъне аламовар буд барояшон, ки як ҷавон, як писари пур аз ҳунар, пур аз истеъдод ба ҳайати ҳакам мегӯяд, ки баҳоя ду. Хоб, ака Орзу, ӯ гуфт, ки охи барои он ки, ака Орзу, ҳамин продюсерҳо худшон гуфтанд, ки ба мо шоу лозим. Ҳунари шумо не. Ки лозим бошад, ҳунар ки дар кор набошад, ҳамин кори кардаи Янлира. Янлира шоу буд. Шоу буд. Бале. Чиз шоу буд. Хоб. Ҳоло робита доред бо он бачаҳо, бо бачаҳое, ки дар Силквей Стар баромад кардед? Робита доред, ба ҳамдигар менависед бо месседж, бо интернет? Гоҳ вақто менависем, ака Орзу. Боз як чиз дигар нақл кунам, ҳамин Янлира. Он кас ҷарроҳӣ доранд дар саршон, ака, ҷарроҳӣ доранд. Барои ҳамун, агар аҳамият дода бошем, дар ҳама қисмҳо дар сараш ё шляпа буд, ё ягон чизи. Бале, бале, бале. Бале. Ёдам ҳаст. Дар садама буданд, чизе буданд, дучор шуда буданд. Баъд он кас аз мо, яъне бигӯм, ҷидо либос вай мекард, иваз мекарданд, либосҳои артистии дигарро мепӯшем. Рӯзе шунида буд гапзании доваронро, ки ба ин кас ин чанд мемонем, ба ин кас чанд мемонем, ба ин кас чанд мемонем. Ин буд. Баъд ман ба он кас бовар накардам. Яъне ҳанӯз ҳунармандон баромад накарданд, аллакай баҳояшон маълум аст. Чӣ беадолатӣ! Вой, чӣ беадолатӣ! Мехоҳам, ки фарёд бикашам аз ин беадолатиҳо. Яъне ҳанӯз довталаб, ҳанӯз иштирокчии озмун дар саҳна баромад накардааст, аммо баҳои ҳунарнамояш аллакай маълум аст. Вой дод! Хоб, ака Орзу, баъд ман ба он кас бовар накардам, бовар накардам ба он кас. Баъд вақти баромадомонро кардем, баъдан дар охир, агар ба ёдтон бошад, хеле рост меистодем, бояд аъзои ҳакамон баҳоамонро медод. Вақти баҳоро додан, ба Янлира, ман ба ёдам нест, не ки ҳамаи онҳо бояд ду, ду, як, се, ду, ду, як, се, аз ҳамин зиёд намерафт. Бояд ки яке аз баҳои Янлира ҳашт шуд. Дар бари ман Янлира мега, ки мега: «Сафар», мегум: «Да». Мега, ки там не должно быть восьмерки. В смысле восьмерки не должно быть? Это твой балл, говорю. Мега, ки нет, я слышал все. Ма ҳайрон шудам, мегум: чира шунидӣ?» Мегам: «Ҳамаи чизо шунидам, ки и ҳашт зиёдтист». Яке режиссёри калон мегӯяд: «Стоп, камера, дар оҷо як хатогӣ шудааст, ҳашт зиёдтист». Дар ҳамунҷа Вой бар ман. Сафар Муҳаммад рӯ афтода шуд аз ҳамин озмун. Дигар кай ки мебаромадам, хуб, суруд ман мехондум, мебаромадам, ҳамун чи. Яъне дигар ҳеҷ фарқе надошт барои Не. шумо. Ҳамин моҷароҳо, ҳамин гирудорҳо, ҳамин шуру қиём як мактаб буд барои шумо ё на? Як мактаби калон буд. Ба продюсери калони ҳамин озмун Динара, ба тамоми коргардони ҳамин озмун, ба ҳамон нафароне, ки маро дастгирӣ карданд ё ки даъват карданд ба ҳамин озмун, ба онҳо ташаккури зиёд мекунам. Ташаккури зиёд аз замин то осмон барои ин мактаби беҳтарин, ки ба ман ҳамаи чизро омӯхт. Мактабе, ки низомаш сахту шадид буд. Низоми сахту шадид. Ташаккури зиёд, дӯстшон дорам. Ва медонед, дӯстони азиз, ин ҳам шабеҳи он аст, ки гоҳ гоҳ инсон ба душманаш ташаккур мегӯяд, ба душманаш ташаккур мегӯяд, ки душманӣ варзид, ва дар натиҷаи варзидани ҳамин душманӣ инсон обутоб меёбад, барои худ сипар месозад, худро муҳофизат мекунад, ва ин ҳама хидмати душман аст. Ва, азизони дил, ҳамин ҷо суҳбати мо бо Сафар ба анҷом мерасад ва хеле хеле иштибоҳ мешавад, агар ман аз Сафар дархост накунам, ки як тиккае аз сурудҳояшро зинда барои шумо насарояд. Барои эҳтироми шумо суруди «Мерси» ин замон дар кӯчаҳову хиёбонҳо садо медиҳад, аз дохили утомобилҳо садо медиҳад. Мехоҳам, ки як порчаи ин сурудро манзури мухлисон бигардонем. Биё то омадани автобус, як бори дигар маро бибӯс, аҳволи дилам боре бипурс, зебо маниш сар бар рӯи шонаам. Давом ша. Як дақиқае бимон, қиссаи дили маро бихон, бихон. Узри зиёд, овозам хуб аст. Аз номи кулли мухлисон сипос мегӯем, мерси, мисли суханҳои ҳамин таронаат. Ва умед мебандем, ки Сафар Муҳаммад нуфузи санъати моро, нуфузи санъати мардуми тоҷикро ғайр аз озмуни Silk Way Star боз дар дигар чорабиниҳои муҳими байналмилалӣ баланд мебардорад ва номбардори номи тоҷик мегардад. Ҳамин ҷо хайру хуш мекунем бо шумо. Барномаи «Ногуфтаҳо» ба анҷом мерасад ва як бори дигар хотиррасон мекунем, ки барномаи «Ногуфтаҳо» дар ҳамкорӣ бо маркази мебели «Хонаи ман» таҳия гардид. Аз 21 то 24 марти соли ҷорӣ, бахшида ба ҷашни муборакқадами Наврӯз, маркази мебели «Хонаи ман» тахфифҳои калон эълон мекунад. Марҳамат, биёед, аз ашёҳои рӯзгор ва мебелҳои босифати «Хонаи ман» харидорӣ кунед. Суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаи Пулодӣ, 43. Бо шумо хайру хуш мекунем. Ҳамеша дар ҳавои таронаҳои зеботарин зиндагӣ бикунед. Хайр.